Ниёгони мо барои беҳдошти саломатию нерӯи ҷисмонӣ ва ҳамеша омода будан ба дифои марзу бум ва мардуми хеш усулҳои гуногуни варзиш, амсоли давидану ҷаҳидан, найзарониву шамшерзанӣ, гурзпартоиву камонбарӣ, аспдавониву чавгонбозӣ, гӯштину шиноварӣ ва дигар навъҳои варзишро инкишоф медоданд. Моҳи июни соли 2022 баъди хулосабарории амиқ аз ҷониби Раёсати адлия ва корҳои дохилии кишвари Швейтсария ба ҷониби Тоҷикистон сертификати мақоми байналмилалӣ гирифтани гӯштини миллии гӯштингирӣ супорида шуд ва дар саҳифаи варзиши тоҷик ин тақвим бо ҳарфҳои зарин сабт гашт. Рӯнамоии сертификати мақоми байналмилалӣ гирифтани намуди гӯштингирӣ соли 2022 дар шаҳри Хуҷанд дар ҷараёни баргузории мусобиқоти байналмилалии гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштини миллӣ баргузор шуд, ки ин рӯйдоди муҳим барои ҳазорон ҳазор мардуми ҷамъомадаву бештар аз ҳама ба варзишгарони он сабқат нерӯву тавони тоза бахшид. Лаҳзае буд барои тоҷикони кулли сайёра фаромӯшношуданӣ. Ҳамин тариқ гӯштингирӣ ҳам ҷаҳонӣ гардид ва ҳамаи гӯштингирони мамлакат ва шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистонро аз самими дил табрик мегӯем. Мақоми ҷаҳонӣ гирифтани гӯштингирӣ орзуи чандинсолаи мардуми тоҷик, хосатан ихлосмандони варзиш буд, ки билохира бо таваҷҷӯҳ ва сиёсати варзишпарваронаи Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастгириҳои бевоситаи раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии мамлакат, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ амалӣ гардидаву ҳамакнун гӯштини тоҷикии мо дар ҷаҳон ҳамчун намуди гӯштингирӣ муаррифӣ гардид. Ин иқдом шоистаи таҳсин буда, барои ҳаводорони намуди гӯштингирӣ дар соли 2022 дастоварди басу арзанда маҳсуб мешавад. Ҳар як федератсия ё ташкилоте ки ташкилоти варзишие ки дар ҷаҳон ном ё мақоми худро мегирад ва он бо номи махсуси худ, албатта, ки дар сатҳи байналмилалӣ шинохта мешавад. Ва имрӯз Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон ҳамчун мақоми байналмилалӣ гирифт, он номи Федератсияи байналмилалии гӯштингириро гирифт. Ҳамчун намуди варзиш, минбаъд ҳамчун намуди варзиш гӯштингирӣ дар сатҳи байналмилалӣ гӯштингирӣ муаррифӣ мешавад. Намуди гӯштингирӣ таърихи беш аз 5000 сола дорад ва ҳамчун навъи варзиш дар кишвари мо дар арафаи ҷашни Наврӯз бештар ташкил карда мешуд. Ба иттилои донандагони намуди гӯштингирӣ, аз азал ин навъи варзиш арзи ҳастӣ дошт ва сол то сол рушд кардаву ҳаводоронаш зиёд мегардид. Ҳамин аст, ки бо дастгирии давлат, ҳукумати кишвар дар даврони соҳибистиқлолӣ ҳамсони дигар унсуру анъанаҳои миллии мо гӯштингирӣ ҳам ба мақоми байналмилалӣ расиду ҳамакнун мусобиқоти он дар сатҳи ҷаҳонӣ бо шаклу услуб ва талаботи хоса гузаронида хоҳад шуд. Таърихе ки тоҷик ҳаст, гӯштини миллӣ ҳаст. Писароне ки дар деҳа толори варзишӣ надоштанд, дар кӯҳу пуштаҳо медавиданд, машқ мекарданд, тамрин мекарданд, омодагӣ ба гӯштини наврӯзӣ медиданд. Ва гӯштини миллӣ ҳамаи вақт паҳлавонони худро дошт ва дорад. Мақоми байналмилалӣ гирифтани гӯштини миллӣ барои варзишгарон таконе шуд, ки машқу тамрину он сарбориҳое ки ба дӯш доштанд, он сарборию он мақому машқу тамринҳои онҳо дучанд гардид. Барои ин варзишгарон бояд дар машқе ки мекарданд, онро дучанд кунанд, ки дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ номбардории кишвар бошанд. Ҳамакнун баъди мақоми байналмилалӣ гирифтан федератсияи байналмилалии ин намуди гӯштин дар Тоҷикистон нақшаҳоро дар соли 2023 таҳрезӣ намуда, ҷиҳати дар сатҳи баланд гузаронидани мусобиқоти ҷаҳонӣ ва ҷалб кардани ҷавонону наврасон ба ин навъи варзиш даст ба кор аст. Аз ин лиҳоз шурӯъ аз аввали сол дар кишвар баргузории семинару машваратҳоро ҷоннок карда, барои рушди ҳамаҷонибаи намуди гӯштини тоҷикӣ тадбирандешӣ доранд. Ба иттилои масъулин, агар дар соли 2022 дар кишвар вобаста ба ин намуди варзиш наздики 4000 чорабинии оммавии варзишӣ гузаронида шуда бошад, дар соли ҷадид нақшаҳо боз ҳам қавитаранду аллакай мавриди амалишавӣ қарор доранд. Дар оянда боз барои мукаммал намудани фаъолияти кории мураббиён ва мутахассисони соҳа, албатта, боз моро барои дар сатҳи байналмилалӣ муаррифӣ намудан боз моро корҳо дар пеш аст. Ва мо дар соли 2023 баргузории як қатор семинарҳоро барои доварон ва мураббиён пешбинӣ намудаем, ки Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон ин Чорабиниҳоро, яъне ки ин семинарҳоро роҳандозӣ менамояд барои дар сатҳи баланд омода намудани мутахассисони соҳаи гӯштин. Худи соли 2023 бо Федератсияи гӯштини миллӣ дар нақша, гӯштингирӣ дар нақша гирифтааст чемпионати ҷаҳон, чемпионати Осиё, Ҷоми ҷаҳон, Ҷоми Осиё ва зиёда аз 14 мусобиқаи дигар дар худи ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон, миёни шаҳру ноҳияҳо ва атрофи Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Ин ҳам ба мақсади сайқал додани, баланд бардоштани маҳорати варзишии анамин гӯштини гӯштингирони гӯштини миллӣ аст. Як навъи варзише, ки асосан аз таҷлили Наврӯз то Наврӯзи дигар миёни мардуми тоҷик авҷ мегирифту миёни ҷавонон шӯҳрат ҳам дошт, акнун мақоми байналмилалӣ дорад. Ба ҳамин муносибат аз ин пас на танҳо дар ҷумҳурӣ, балки дар минтақаву ҷаҳон сабқату зӯрозмоиҳо баргузор мегардаду беҳтарин варзишгарони ҷаҳонӣ ҳам аз ин ришта дарёфту муаррифӣ мешаванд. Вале муҳимтар аз ҳама, бо забони шевову равони тоҷикӣ гӯштингирӣ муаррифӣ мешаваду ғолибони он ҳам новобаста аз куҷову кадом қитъа буданашон гӯштингир унвон мегарданд, ки ин ифтихор барои як давлати кӯҳантамаддуни сайёра мебошад.